ассалому алайкум бародарони аҳли ислом. имрӯз хостум як сайта шумо ба нишон медиҳам. барои пул кор кардан бисёр сайти хуб аст. медурем Play Market, менависонем клашот. ана ҳамин сайт. ба ин сайт картинка мефурӯшӣ. короче ҳамин суратҳои соз мегирӣ, качествоаш нормал небоша, уҷа мехаранаш. короче так что медурои настройкаш осуна, настройкаш қӣн нест бародарон. майра скачат кардагим оз як дақиқа ман инҷа шумо нишон медиҳам. короче беҳтарин сайт амад дуруст чизина. короче настройка кардан ма дараме дуруст. короче оз як дақиқа чӣ гап шуд? дараме дуруст 10 сентам додаги доллар хати иҷа 44 сурат додагим. ай суратҳо нами Москва Сити ва вертолёту кабутара. короче интари суратҳоро додагим. подписчик ҷамъ мекунем. то чанде подписчик зиёд шава клиентҳо зур мешавад. короче интари сурата лайк мемонӣ. короче ҳар хеле сурат ҳар хел мешава. ине время да истодаги да продаж истодагиам. так что бигем ништягай мешавада. аҷоиб чизамад на дурузай ностигаб истифодааш будесам дар ҳамин дуруз мешава. хай ништяга 10 сентам додагиам. подтверждение личности дорад инҷада. ному фамилия, соли таваллуд, номери телефон, адрес регистратсия, индекс, сурати паспорт. короче социальные сети да бо инҷа добавить мекунӣ чизе дошта бошӣ. короче сум кишид то $50 дар ҳамин ду сайт гирифташ метавонед. чизда короче ништягай барои тарикуро, барои пул кор кардан. ма акроси гап нав дурӯзай чӣ кардесам аниқша намедонам чанд сум кор мекунӣ намекунӣ. дар ду рӯз 10 сентам додагиам. 10 сенда як сурат ма фурӯхтагиам. як сурат ма продаж чиштаги. короче ӯ як сурата мумкин 10 кас бихара, 20 кас бихара. короче интаре дар охир ҳаматона гуфтанем ки дар амони худо бошен. худованд нигаҳбонтон боша. дар канали мо обуна шавен, лайк монен, канали моро дастгирӣ кунен. иншоалло ба амри худо ягон видеои тинҷи дига мебурам барои пул кор кардан. худованд нигаҳбонтон боша бародарони аҳли ислом. ҳаматона худованд нигаҳбон боша.